салом алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Tajik State. дар имрӯза видео мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамони филми ҷанговар Берк Октай яъне майёр Кан ба шумо маълумот диҳем. барои пешрафтии кори мову шумо ба канал обуна шавед, фикру ақидаи худро дар комментария нависед ва инчунин дар видео лайк монед. ба шумо тамошои бо фароғат хоҳонам. ҳунарманди турк Берк Октай 28 октябри соли 1982 дар шаҳри Анқараи Туркия таваллуд шудааст. вай солҳои 2000 то соли 2006 ба ҳайси модел кор кардааст. инчунин дар зиёда аз 100 намоишҳои мод иштирок кардааст. дар моҳи июни соли 2004 Берк Октай ба Париж меравад ва дар он ҷо касби моделии худро идома медиҳад. пас аз он муддате ба Милан рафта дар он ҷо зиндагӣ мекунад ва инчунин дар он ҷо дар номишҳои мод дар Токио, Дубай, Москва иштирок мекунад. вай ба чунин тамғаҳои машҳур ба монанди Ферри, Гуки, Прада кор мекард. соли 2007 ӯ ба Туркия бармегардад ва таҳсилашро дар донишгоҳи Анқара факултаи муҳандисии геология ба итмом мерасонад. бо бастани шартномаи бо Эрлер филм Берк Октай ба иҷрои нақшҳо дар филмҳо оғоз мекунад. мутаассифона дар бораи ҳаёти шахсии актёр маълумоти пурра нест ва инчунин вай аз соли 2016 то соли 2020 бо Мерве Сарабҷиоғлу мулоқот мекард. мегузарем ба силсила филмҳое ки Берк Октай нақшофарӣ кардааст. Берк Октай соли 2006